ана ина тамошо кун душанбе пойтахти тоҷикистон тамошо кун ҳало вақт бибарина ма бора иқтитора овардам ки одаме ба фарҳанг ши ба маданият ши у қишлоқда беадабӣ мекунӣ хулиганӣ мекунӣ дига хали корота партои фаҳмидӣ ота ҳамҷа душанбе ина тамошо кун ина тамошо кун ана китобхонаи ин тараф ҳайкали исмоили сомонӣ ана ин тарафа би чӣ хел боғҳои хушрӯ иҷо шаршара ана бача ма бия поёму домра бо қади гуда кон бора бача қади бача ма ота раф офарин ота чӣ ба давидестам тарсонди мех ҳай кӯдаки ҷа о чӣ тинҷи бидака об шаби дестаи мода о насиҳат намекунӣ кушкар якдан бахшиш акаҷон мебахшед бахшиш иҷа қишлоқ нест иҷа шаҳрай ту чумо умеша пивода фантана об мекугуфту бина ош хез гирифт охи хушрӯ бозӣ кун иҷа қишлоқ нест батам бозӣ кун хушрӯ бозӣ кун отама бозӣ мекунам хушрӯ бозӣ кун охи чон омада мара задам акабар пеш ота мебари бача дигар мекунам ҳами оттаи то одами ба фарҳангай охи гастук задагиай то ай ҳамун шудагӣ ака маро гастук мемонду бия вақтҳо бура пешота ота иро меҳмонӣ мебари хона бо чо кард бахшиш бо ягон гуноҳ кард бахшиш бачаҳо ман худам ҷазоира метавонам бахшиш илтимос дига тамом қади худам места бахшиш ака ту мара дар ҳама ҷо шарманда мекунӣ ҳами ту бигӯ ки ту айма шидагӣ ё не ота оира ти надонӣ ма айби ту медонам